дӯстон салом. Ба таваҷҷӯҳи шумо мо нишон медиҳем шафтолуи навъи кандор. Ин нав ба ҷумҳурии Тоҷикистон нав даромадагӣ аст ва чӣ гунае ки мебинед рангаш равшану рангаш ториктарак аст ва ин шафтолу байни шафтолуи пашмаку байни шафтолуи лучак аст. Афташа бинед, баданашам қадар пашмаш бисёр нест. Ранги чӣ гуна ки мегӯянд дар мошинҳо алкантара астку, мисли алкантара аст. Ҳамин вақте дар таги чиликат мебиёяд. Кондор. Бисёр шафтолуи базеб аст, бисёр шафтолуи хушрӯ аст ва дар шароити ҳисор имрӯз 27 июн чӣ гуна мебинед ранг гирифтааст ва ҳоло камтар сахтарак аст. Як тақрибан як ҳафта 10 рӯз дига ҳаст ба чинданаша. Лек дар ҷойҳои гарм дар вилояти Хатлон ин аллакай ҳамешабу рӯз мепазад ва худатон деҳқонон бо хубтар медонанд ки ҳамешабу рӯз агар бозор буроред ва чанд сум ин шафтолуро шумо метавонед фурӯхтанд. ин калибрша бинед, бениҳоят калибри калон аст. Бениҳоят пиёла пур мешавад. ин дуюм соли ҳосилаш аст. ана ҳоло ки ин пазад дурунаш заб зард мешавад. Заб зарди фасони пухту мешавад. Аз ин ниҳолаш ҳоли нест. Ниҳолаш имсол мо кам кардагем, ба фурӯш намебурорем. ина худмон ҳоли бо шинонда боз зиёд мекунем. Соли оянд худо розӣ бошад ниҳолҳои ин шафтолуро мо ба фурӯш пешкаши шумо мегардонем. марҳамат.